салом мухлисони Барселона ва канали БАРСА ТЖ. Вақте ду дастае ки пайи ҳам пирӯз мешаванд рӯбарӯ мегарданд, интизориҳо дар ҳадди олӣ мерасад. Дирӯз маҳз ҳамин гуна шаб буд вақте ки Барселона дар майдони худ Бетисро қабул кард. Ду дастаи ҷолибтарини ҳафтаҳои охир дар Ла Лига. 9 пирӯзӣ дар ҳисоби каталониҳо буд, 6 тои дигар бошад дар ҳисоби Бетис. Яке барои унвони қаҳрамонӣ мубориза мебарад, дигаре барои рохат ба Лигаи Чемпионҳо. Мусаллам аст ки бо бохти ғайричашмдошти Реал аз Валенсия, Барселона имкон дошт ки фарқияти имтиёзҳоро дар ҷадвал зиёдтар кунад. Шароит барои пирӯзӣ буд, вале дар чунин шабҳо кам рӯйдоди оддӣ мешаванд. Дӯстон, мо бозиҳои дастаро ба таври мустақим ва ҳамроҳи мухлисон дар телеграм-канали худ тамошо мекунем. Агар ба ҷамъияти футболӣ ҳамроҳ шудан хоҳед, ба пайванди зери навор буда даромада обуна шавед. Акнун Барселонаро дар пеш бозӣ дар Лигаи Чемпионҳо бо Боруссия Дортмунд интизор аст. Дастае ки сабки бозиаш ба Ханси Флик ошност, вале натиҷаҳоро дар мусобиқоти аврупоӣ пешгӯӣ кардан ғайриимкон аст. тамошои бозиро бо хизматрасониҳои 1x ҷолибтар гардонед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки TG БАРСА то 8000 сомонӣ соҳиби туҳфа гардед. маълумоти лозима дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Барселона аз дақиқаҳои аввал бо боварии комил тӯбро зери назорат гирифт. Гави ҳамагӣ пас аз 6 дақиқа пас аз ҳамлаи зебое тӯбро дақиқ ба тур ворид намуд, аммо Бетис зери фишор нашикаст. Гол аз Натан баъди як зарбаи сар пас аз зарбаи кунҷии бехато ҳамаро дубора баробар намуд. Ҳамин тавр бозӣ аз сифр оғоз шуд. Барса ба фишор идома дод, вале ҳар дафъа як чиз намерасид. Ё зарбаи охирин, ё паси дақиқ, ё як каме хушбахтӣ. Ямал кӯшиш мекард, ҳаракат мекард, вале гӯё тӯб аз ӯ қасд гирифта бошад. Левандовски бошад гӯё дар сояи дифои Бетис гум шуда буд. дар нимаи дуввум Бетис тавонист ки бозии худро барпо кунад. онҳо ҳамлаҳои тезу тунд ба роҳ монданд, дар ҳоле ки Барса ба сохтори ҳамлаи худ сахт пайваста буд. чанд бор Гави, Лопес, Кунде хатар эҷод карданд, аммо дарвозабони меҳмонон Адриан қаҳрамони шаб гашт. ҳатто кӯшиши зарбаи акробатикии Левандовски низ натиҷа надод. бозӣ бо натиҷаи 1-1 анҷом ёфт ва шояд ин натиҷаи одилона бошад. Барселона дар ин бозӣ бисёр чизро нишон дод: ҷавонӣ, истеъдод, хоҳиш ва ҳатто характер, аммо як чиз намерасид: пухтагӣ. дастаи Флик ҳанӯз дар ҷустуҷӯи худ қарор дорад. дастрас набудани Терштеген, набудани Олмо, ноустувории Левандовски ин ҳама таъсиргузор шуданд. вале бештар аз ин чизи дигар ташвишовар аст. Барса имконият эҷод мекунад, аммо онро истифода намебарад. назорат мекунад, аммо ҳукмронӣ не. тарзи бозӣ ҳаст, вале боварии лозима ҳанӯз ки не. ман ба бозингарон гуфтам ки мо як бозӣ камтар ва як хол бештар дорем. даста тамоми қувваи худро ба даст овард ва мехост ки боз як гол занад, аммо ин кор нашуд. мо дар назди дарвоза вақт надоштем, аммо ман аз он чизе ки дар қисми дуюм дидам хушҳолам. дар 10 рӯз мо 4 бозӣ, 3 пирӯзӣ ва 1 мусовӣ кардем. ин хуб аст, мо кори хубе кардем. мухлисон имрӯз моро хело дастгирӣ карданд. онҳо ҳис мекарданд ки мо ба ин ниёз дорем, аммо онҳо инчунин диданд ки мо ҳама кори аз дастамон меомадаро мекунем. тавре ки ман гуфтам, мо дар 3 моҳи охир ба таври назаррас беҳтар шудем ва дидани ин хело хуб аст. агар Барселона мехоҳад ки воқеан ба Реал на танҳо дар финали ҷоми Испания, балки дар Ла Лига ҳам рақобат кунад, пас бояд омӯзад ки тақдири чунин бозиҳоро бояд бо ақли сард ҳал кунанд, на бо эҳсосот, чунки қаҳрамон на онест ки зебо бозӣ мекунад. қаҳрамон дастае мешавад ки ҳатто вақти бад будани корҳо ҳамоно ғолиб мебароянд. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои баъдӣ, таънсияту хона обод бошед.